раванди бунёдкориҳо бахшида ба ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии кишвар дар ноҳияи 5 бомаром идома дорад. соҳаи илму маориф ки аз самтҳои асосии баланд бардоштани маърифатнокии ҷомеа ба шумор меравад, зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати кишвар қарор гирифта, сол аз сол дар ин самт дастовардҳо бештар ба назар мерасад. дар ҳамин замина масъулини мақомоти маҳаллӣ баҳри рушди соҳа тадбирҳои зарурӣ меандешанд. давоми як моҳ аст ки сохтмони бинои маъмурии шӯъбаи маорифи ноҳия оғоз гардида бо суръат идома дорад. бинои мазкур аз 20 утоқи корӣ ва китобхонаву маҷлисгоҳ иборат буда бо назардошти беҳтарин шароити кору фаъолият бунёд меёбад. иншооти мазкур бинои шӯъбаи маорифи ноҳияи 5 аст ки аллакай корҳои сохтмонӣ оғоз гардиданд. дар иншооти ҷашнӣ аст. тибқи нақшачорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардидааст ва то санаи муҳими таърихӣ, яъне ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта ба истифода дода мешавад. тибқи нақшаи тасдиқгарда ва лоиҳаи бино аз 3 ошиёна ва 20 утоқи корӣ иборат аст. инчунин дар инҷо толори маҷлисгоҳ низ ба нақша гирифта шудааст ва сохта ба истифода дода мешавад. масъулини мақомоти маҳаллӣ ва шӯъбаи маорифи ноҳия бо саҳми кумитаи падару модарон ва ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ тасмим гирифтанд ки баҳри бартараф намудани мушкилоти ҷои нишасти хонандагон дар назди муассисаи таълимии рақами 13 4 симхонаи иловагӣ бо фарогирии 144 хонанда сохта мавриди истифода қарор диҳанд. ҳоло 60% корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот бо анҷом расонида шудааст. طبق اطلاع با زیاد گردیدن شماره خوانندگان در مؤسسه تعلیمی رقم 13 این ناحیه مشکلات جای نشست جای داشت. همکنون با قامت افراختن بینای ایلوگی دو آشیانه که از 4 سیمخانه عبارت است مشکلات موجوده برطرف خواهد شد. انشاءات مذکور با سهم مقامات محلی، کمیته پدر و مادران، صاحبکاران و شخصان سخاوتپیشه بنیاد می‌گردد که در آینده با بهتر نمودن شرایط تعلیم و تربیت محصلین مساعدت می‌نماید. بنا به اطلاع مسئولین شعبه معارف ناحیه 5 عین زمان در دیگر مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه روند تعمیر آغاز گردیده تا آغاز سال نو خوانش برای خوانندگان بهترین شرایط علم آموزی مهیا می‌گردد.